салому алайкум дӯстон, имрӯз мо мехостем дар бораи тарзи дурусти аҷван кардан дар поло ба шумо омӯзонем. ҳар як машқ, ҳар як упражнение ба худ як қоида ва қонуне дорад ва ҳаракати бо тартибона дорад ва ҳаракати бетартибона, правилӣ ва неправилӣ дорад. имрӯз ба шумо ҳамин чизҳоро нишон медиҳем, кадомаш правилӣ аст, кадомаш неправилӣ, тарзи дуруст ва нодуруст бо забони тоҷикӣ рафтем дӯстон. аввало инро гуфтамонам хеле ки аз ин пеш видео карда разминкаро бинем, разминка кунем, баданатонро гарм кунем, омода кунем ва баъд шуруъ кардем. зубой намудем рафтем баъд аз разминка. дар полро дидаистем ба ҳам часпидаги ҷо кифтон, дастон ба кифтон баробар. ин тарзи дуруст. ин дастонро дидаистем, тарзи дуруст аст. хеле бояд аҷванӣ бояд кард. не ки хеле ин тарзи нодуруст ва ҳаракати бетартибона аст ки ба кифтамон осеб мерасонад. неправилный техника аст. нагрузка мешавад кифтамон. барои ҳамин асонанро чисторо ки ҳаст ҳамтуре кунем ба кифтамон ба замин ба пол мемонем, поямро ҷоҳ мекунем ва мебузем аҷване. сарамонро мебардонем, кифтамон рост, миёна бояд рост. вақте ки мефароем нафасро бибарем, вақте ки мебарем нафасро озод мекунем. бисёриҳо меоянд бо бадани ханок меоянд аҷван мезананд. ин хеле бисёриҳо аз ин тараф бинед тарзи дуруст тарзи дуруст роҳ параллел баробар. дидаистем ҳамачун баробар мефояд мебарояд. не ки тарзи нодуруст аст. миёна дуруст аст, лекин дастамон нодуруст аст. ин нодуруст аст. акнун тарзи нодурусти миёнаонро ман ба шумо нишон медиҳам. бисёриҳо одатдоранд ба ин тавр. вақте ки одатшон намемонад, ин нодуруст аст. барои он ки вақте ки мо ин хеле мекунем, ҳамаи программаро бардорем баъд ҳам инҷо меояд. дар инҷо меояд, инҷо осеб мебинад. вақте ки мо ин тавр мекунем, мана инҷо осеб мерасад. барои ҳамин бояд мо правилӣ тарзи дурусташ боз аз як паҳлӯ бинед ба шумо маълум аст. ана ҳамин тавр. ин бародарон маълумоти камиам бошад оиди тарзи дуруст ва нодурусти аҷумани дар замин дар пол.
خیلی که به شما مخصوص است. خب روی بول خوب زمین این معلومات رو درباره ارجمند من در ویدیوهای آینده به شما ارجمند بروز و دیگر چیزها رو میفهمم که گوجه انسان در وقت ارجمند کردن بروز کردن یا دیگر طوری کشیدن دیگر پژوهش گوجه انسان اساسا کار میکنه و کدام شکل انسان خبر میشه. این چیزها من به شما در ویدیوهای آینده هر یک تاش رو با ایتاپی خودش برای شما پیشکش کرده میفهم. برای همین برادران ما رو دستگیری کنید، کامنتر بزنید و لایک مونید که این لایک شما ما رو پیش میبرد. دستگیری شما پیشروی ما همیشه با ما بمانید. باقی سلامت خدا باشید.